хонаи фурушӣ дар 33 микрорайон Ноҳияи Синои шаҳри Душанбе як хонага дар 10 ошёнаи бинои Новостройка. Худи бино аз 12 ошёна иборат мебошад. Хона коробка яъне бе таъмир аст. Резои хона тарафи микроонро нигоҳ мекунад. рақамҳои соҳиби хона дар роҳи экран аз номи канали Дом Тиҷей занзара телефон шавед. Марҳамат наворона шурӯъ мекунем. Дар инҷо даромад бор мебошад прихожа, роҳра, ҳоҷатхона, ҳаммом, ҳуҷраи истиқоматӣ ва ошхона.